амасола федератсияи панкратиони тоҷикистон мусобиқаи кушод доир мекунад. имсол низ дар ин намуд мусобиқаи бошкӯҳ дар сатҳи ҷумҳуриявӣ миёни наврасону ҷавонон ва калонсолон роҳандозӣ гардид. дар маросими ифтитоҳӣ чорабинӣ масъулини раисияти кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ва мураббиёни собиқадори ин ришта иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ин раванд ба чанд тан аз нафароне ки дар рушди варзиши панкратион саҳми босазо гузоштаанд сипоснамоҳо тақдим карда шуд. баъдан пас аз садо додани суруди миллӣ ҳунарнамои варзишгарони беҳтарини ҷумҳурӣ дар марҳилаи муқаддамотӣ оғоз ёфтанд. мақсади баргузории чорабинии мо ҷалб кардани наврасону ҷавонон ба ин намуди зебои варзиши панкратион мебошад. чемпионати ҷоми федератсияи панкратиони ҷумҳурӣ имрӯза дар сатҳи хеле хубам баргузор гардиста. варзишгарон аз дастаҳои гуногун бо ҳунар истеъдоди баланд ҳунарнамоӣ кардестанд. аллакай намуди варзиши панкратион хусусиёти худро хеле хуб пайдо кардааст. хеле мардум шавқу ҳаваси зиёд доранд дар панкратион. шумораи варзишгарони мо бештар дар мусобиқаҳои аввал зиёда 100-150 нафар ҳозира чемпионатҳои мо зиёда аз 400 нафар иштирок мекунанд ки ин боиси ифтихор аст ки аллакай дар тоҷикистон панкратион пеш рафтеста. иштирокчиёни панкратионан зиёд шудестанд. умед аст ки бозам аз ин беҳтару хубтар мешавад. имсол дар мусобиқа наздики 300 нафар варзишгар аз вилоятҳои Соғду Хатлон, Бадахшон, ноҳияҳои Тобе марказ ва шаҳри Душанбе иштирок намуданд. рақобатҳо давоми 2 рӯз дар толори муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишиёд ба намудҳои теквондо пуршидда сурат гирифтанд. ман дуюм бор шудааст ки дар ин чемпионат панкратион баромад карда истодам ва рақибамро ба усули лат додани раз мағлуб кардам. ман мехоҳам ки дигар варзишгаронам ба анқалӣ мусобиқаҳо биёянд то аввалро ишғол намунам. дар анҷом ба ҳамаи иштирокчиён медалу ифтихорнома супорида шуд. дар ин миён ба варзишгарони беҳтарин мукофотпулӣ дар ҳаҷми аз 500 то 1000 сомонӣ тақдим гардид. дар ҳайати dastavӣ клуби варзишии Истиқлол ҷои сеюм, Перси ҷои дуюм ва бошгоҳи варзишии Сомон мақоми аввалро ишғол намуданд. ба ин дастаҳо ҷоизаҳои махсуси Федератсияи панкратиони мамлакат супорида шуд.